ассалому алайкум бинандагони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фат аст ки чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумо мегардад. дар барномаи имрӯза мо таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи бозиҳои даври 14-уми лигаи якум. равшани кулоб дар нимаи аввали мавсим танҳо як бохт дошт. дар сафар шогирдони Ғайраталӣ Мираҳмадов аз Паншер ноком гардида буданд. хастагии футболбозони Равшан дар ду бозии охир ба чашм мерасад. равшани кулоб дар ду бозии сафарии худ аз Барқчӣ ва Равшани Зафаробод ноком гардид. равшани Зафаробод бошад баъди пирӯзӣ айни ҳол дар зинаи панҷуми ҷадвал қарор дорад. баъди бозӣ бо Равшани Зафаробод, равшани кулоб бо Истиқлоли Душанбе бозӣ кард ва тавонист ки бо ҳисоби 4-2 пирӯз гардида ба даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон барояд. баъди даври 13-ум равшани кулоб бо бартарии 5 имтиёз пешсаф буд, вале ду бохти пайдарҳам ба Эсхата имконият фароҳам овард ки фарқияти имтиёзҳоро камтар кунад. айни ҳол таносуби имтиёзҳо ду холро ташкил медиҳад. Эсхатар дар даври 14-ум бо Моҳири ноҳияи Ёвон бозӣ кард. Моҳир дар даври гузашта бо ҳисоби 1-0 ҳосилотро мағлуб карда бо дарёфти 17 имтиёз дар мақоми нӯҳум қарор дошт. дар сурати пирӯз гардидан Моҳир метавонист аз ҳосилот пеш гузарад. таваҷҷӯҳ мекунем ба шарҳи бозии Эсхата ва Моҳир. яке аз бозиҳои ҷолибтарин дар доираи даври 14-уми мусобиқаи Лигаи Якуми Тоҷикистон бозӣ байни дастаи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ва Моҳир ноҳияи Ёвон буд ки дастаи ноҳияи Ёвон ба меҳмонии дастаи Эсхата рафт. Эсхата дар мавсими кунунӣ бозиҳои бисёрам ҷолиб нишон медиҳад. дар зинаи дуввум ин даста қарор гирифтааст. Партов ба дохили ҷаримагоҳ футболбозони дастаи Эсхата аз дақиқаҳои аввали рақобат кӯшиш карданд то ташаббус ва тардуди бозиро ба дасти хеш бигиранд ва навбат ба навбат футболбозони шаҳри Хуҷанд ба ҳуҷум гузаштанд. бозам яке аз ҳамлаҳои онҳоро мебинем. Партов ба дохили ҷаримагоҳ, вале инҷо натавонистанд бозигарони шаҳри Хуҷанд ҳуҷумро то ба хотимаи мантиқӣ бирасонанд, яъне ҳатто кор то ба зарба ҷониби дарвоза нарасид. дастаи Эсхата ва дастаи Моҳир ду дастаи маҳсуб мешаванд ки мехоҳанд бозиҳои ҷолиб ва диданиро дар мавсими кунунӣ нишон бидиҳанд. аввалин шуда ба дастаи Эсхата муяссар шуд то ба задани гол даст ёбад ва ин корро футболбози дастаи мазкур дар дақиқаи 23-ум Мубинҷон Муминов анҷом дод ки аз канор партов карда шуд ва ин футболбоз тавонист тӯбро ба дарвозаи рақиб ворид бинамояд. футболбозони дастаи Моҳирам кӯшиш мекарданд то ба ҳамлаҳои худ гузаранд. яке аз чунин ҳамлаҳоро шумо мушоҳида кардем ки бозам бенатиҷа анҷом ёфт. ин ба аксулҳуҷуми дастаи Эсхата овард ва бибинед ки ба дохили ҷаримагоҳ чӣ гуна футболбози дастаи Эсхата ворид мешавад ва бар муқобили ӯ қоидаи бозии дағалона вайрон карда мешавад дар дохили ҷаримагоҳ. чун ки мо шумо дар саҳнаи такрор мебинем, инҷо албатта қоидаи бозӣ вайрон шуда маҳсуб мешавад, яъне пеналти аст. ба назди тӯб бозам Мубинҷон Муминов омад ва ин навбатта Муминов тавонист тӯбро бехато ба дарвоза ворид кунад. дубли футболбози мазкур, ҳарчанд дарвозабони дастаи Моҳир самти ҳаракати тӯбро пайхас карда тавонист, аммо онро натавонист ки рафт бинамояд. хетрик дар рафти ин рақобат буд. ин лакаи нимаи дуввуми майдондорӣ аст ки Мубинҷон Муминов дар дақиқаи 47, яъне дар дақиқаи дуюми майдондорӣ тавонист ба задани гол даст ёбад ва ҳисоби бозиро футболбози мазкур 3-0 намуд. яке аз ҳуҷумҳои дастаи Моҳирро мебинем зарба ҷониби дарвоза, вале дарвозабони дастаи Эсхата тавонист ин фурсатро рафт кунад. бозам ҳамла идома ёфт. мутаваҷҷеҳ мешавем ки шумораи зардпӯшон дар дохили ҷаримагоҳи Эсхата зиёд аст. бозам як зарбаи дигар ва бозам дарвозабон тавонист фурсати мазкурро бартараф созад. ҳарчанд лаҳзаҳо дар назди дарвозаи Эсхатам ба миён меомаданд, вале футболбозони ноҳияи Ёвон онҳоро хубтар истифода карда наметавонистанд. бори дигар мутаваҷҷеҳ мешавем ки як бурад ду зарба ҷониби дарвоза ба чашм мерасад ки ягоне аз онҳо бо гол хотима меёфт. аммо зарбае ки дар дақиқаи 69 Амирҷон Раимов зад аз фосилаи дур бо гол хотима ёфт. бубинед ки рақами 7 дастаи
اسخات از فاصله خیلی هم دور بیرون از جریمه‌گاه ضربه خود را روان کرد که ضربش با گل انجام داد و او حساب را 4-0 کرد. بازم یک حالت دیگر بازم در مرکز توجه ما از امیرجان رحیمov قرار گرفت که این نوبت نتوانست را به دروازه وارد کند. هجوم دسته اسخات ادامه یافت. شماره آنها در نزدیکی گوشه و کنار جریمه‌گاه و داخل آن خیلی زیاد بودند. ضربه از فاصله دور بیرون از جریمه‌گاه ولی نوبت دروازه‌بان توانست توپ را زده از نزد دروازه خود بیرون کند. پرتافت نوبت به داخل جریمه‌گاه دسته ماهر و این حالت هم به گل آورده میرساند. در دقیقه 87 میدانداری رستم صبورов توپ را به دروازه وارد کرد. اینجا میبینیم که توپ خط میدان را عبور نکرد، یعنی از میدان بیرون نشد. همش از روی قانون و قاعده فوتبالی بود. پرتافت به داخل جریمه‌گاه خیلی هم پرتافت درست سری وقتی و عمیق. دروازه‌بان کمی به اشتباه رو داد در خروج و اشتباه کرد، نتوانست توپ را درست‌تر قبول کند و صاحب توپ شود. سرعت پرتافت آنقدر بلند نبود و فوتبالبازی دسته اسخات توپ را به دروازه وارد کرد رستم صبورov. بعد این فوتبالباز در دقیقه آخری رقابت یک مرتبه دیگر هم توپ را به دروازه وارد نمود. این در دقیقه 89 بود. یعنی رستم صبورov در ظرف 2 دقیقه توانست دو بکند. بارگر متوجه میشویم که چگونه پرتافت به طرفی روان کرده میشود و رستم صبورov در دقیقه 89 حساب بازی را 6-0 میکند. اسخات تعقیب روشن را ادامه میدهد. بازی جالبی دور 14 در ناحیه جلالالدین بلخی میان پنجشیر و سرایکمر صورت گرفت. عبدالخلیل بارانов در بازی اخیر او از امکانات گلزنی استفاده کرده نمیتوانست، ولی در دیدار با سرایکمر او یکی از بهترین ها بود. فوتبالبازان سرایکمر با قدر توانایی خود با پنجشیر رقابت کردند، اما نوبسته از آنها که 3 گل زدند صاحب امتیاز شده نتوانستند. در دویره رقابت‌های دوری مذکور یکی از بازی‌های جالب دیدنی و سرگل بین دسته‌های پنجشیر و سرایکمر صورت گرفت. این دو دسته که از ولایت ختلون در لیگ یکم البته نمایندگی کرده ایستادند، در جریان این دور بازی سرگل‌ترین را پیشنهاد کردند. همچنین یک بازی دیگر سرگل بین دسته‌های اسخات و ماهیر بود که آنجا برتری یک دسته در برابر حریفش کاملا احساس می‌شد. اما در جریان این بازی هر دو دسته هم از حد زیاد به خط هجوم مایل بودند و توانستند که در عموم 7 گل را با طوری دروازه همدیگر وارد کنند. اولین گل البته در دقیقه 3 بازی زده شد. عبدالخلیل بارانov که دوامی چند وقتی اخیر در لیگ یکم بازی کرده است، بسیار هنرنمایی عالی نشان داد و محض او حساب رخ شد. بعدا هم دسته‌هایش فشار می آوردند و یک پس دیگر وضعیت‌های خطرناک با اشتراک فوتبالبازان دسته میزبان به وجود می آمد، اما آنها امکانات‌های در اختیار داشته خود را دوامی دقیقه‌های بعدی استفاده کرده نتوانستند. لیک برتری که دسته پنجشیر داشت بالاخره باز با رخنه کردن دروازه رقیب آورده رسانید و این حالت در دقیقه 16 اتفاق می‌افتد که عبدالخلیل از ضربه پنالتی حساب را 2-0 می‌کند و الکی برتری همدسته‌اش را تا دقیقه 16 خیلی چشمرس کرد در جریان همین بازی. دسته حریف که در دوری گذشته هم دچار شکست شده بود، سرایکمر، یادآور میشویم که آنها در دوری گذشته از اسخات در میدان خود 3-1 دچار شکست شده بودند و عین زمان در قسم پایانی جدول مسابقه قرار دارند. برایشان البته به دست آوردن امتیاز بسیار مهم بود و آنها هم بعداً کوشش کردند چند وضعیت خطرناک را با وجود آورند و تاثیر هجوم‌های پی در پی آنها بود که بالاخره فوتبالبازان دسته مذکور هم به مقصد رسیدند و همانطوری که ما شاهد شدیم اولین گل فوتبالبازان دسته مذکور از سوی خورشید یموقف زده شد در دقیقه 40 بازی و 4 دقیقه گذشته بود از گل فوتبالبازان دسته مهمان که سرایکمر با زدن گل 2 موفق میشند و در هر دو مورد ببینید ضربه به کنج نزدیک دروازه تیم پنجشیر زده شد و در این گونه موردها دروازه‌بان نتوانست که مقابلت نشان دهد و هر دو ضربه فوتبالبازانی حریف را به طور دروازه خود سر می‌دهد. دسته سرایکمر اگرچه در آغاز بازی برتری را کاملا به حریف داد، ولی در انجام حساب را 2-2 کرد در قسم یکم البته و با همین حساب هر دو دسته به تنفس برآمدند. این معنی آن را داشت که البته در ادامه بازی بسیار جالب بود باشد که این دو دسته پیشنهادی ما و شما میشود و همین چیز رو هم عملا در جریان رقابت بین
байни ин ду даста мо шумо шоҳид шудем. Қаҳрамони асосӣ дар даври мазкур ва ҳамчунин дар ин бозӣ албатта Абдухалил Боронов буд ва ӯ тавонист дар ҳамин бозӣ 4 гол ворид дарвозаи рақиб кунад ки сеюмин голи ӯро ҳоло мо шумо мебинем. Воқеан ҳам голҳои бисёр зебову диданиро Абдухалил ба ҳадаф мерасонад ва фаули ӯ хело ҳам зиёд буд дар рафти бозӣ. Баъдан дарвозабони ҳариф албатта ба иштибоҳ роҳ медиҳад. Ин мавридро худи шумо ҳам метавонед бубинед. Ба тӯб нарасид, ӯ қоидаи бозиро дар дохили ҷаримагоҳаш вайрон кард. Пеналти таъин карда шуд. Боронов бори дуюм ба назди тӯб омад ва ин дафъа ҳам бехато дарвозаи дастаи Сарои Камарро рахна кард ва 4 голи худро албатта дар ҳамин бозӣ ба қайд мегирад ки ин яке аз натиҷаҳои беҳтарин ҳам ҳаст ва бояд гуфт барои Абдухалил Боронов ин бори аввал аст дар ҳамин мавсим ки мебинем чун миқдор голҳоро дар як бозӣ ба ҳадаф мерасонад. Аммо ин охири кор набуд. Шояд футболбозони дастаи мизбон Паншер гумон карданд ки акнун дар ин бозӣ ғалабаи онҳо таъмин шудааст. Каме нисбати ҳариф албатта беаҳамиятӣ карданд ва ин боис бар он шуд ки дар ду маврид футболбозони дастаи Сарои Камар гол зананд. ибтидо на масалан дар як маврид Соҳибҷон Ваҳобов буд ки тавонист ба задани гол муваффақ шавад ва ҳамин тавр ҷаззобият ба бозӣ баргашт. Аммо муддати дақиқаҳои баъдӣ ҳарчанд ҳар ду даста ҳам кӯшиш мекарданд вале натавонистанд ҳисобро тағйир диҳанд ва бо ҳамин бозии бисёр серголу диданӣ байни дастаҳои Паншер ва Сарои Камар бо ҳисоби 4-3 хотима ёфт ва албатта чунин бозиҳо хело кам дида мешаванд дар Лигаи Якум. Рақобат байни дастаҳо бисёр ҷолибу диданӣ буд ва умедвор мешавем ки дар даврҳои баъдӣ ҳам чунин бозиҳоро мо шумо хоҳем дид. маълум аст ки Шоҳмансур ин мавсим тими заифтарини чемпионат аст. Даста то кунун ягон ғалаба надорад. дар 14 бозӣ анҷом дода Шоҳмансур ба дарвозаи худ 57 гол сар додааст. рақиби Шоҳмансур дар ин давр тими Ваҳдат буд ва ба мисли бозиҳои дигар даста натавонист ки соҳиби 3 имтиёз шавад. Ваҳдат оҳиста оҳиста ба дастаҳои пешсаф наздик мегардад. футболбозони Ваҳдат имконияти хубе ба даст овардани рохати Лигаи олиро доранд ва рақиби онҳо барои касби зинаи сеюм ин тими Паншер аст. дар доираи даври 14-уми Лигаи Якуми Тоҷикистон дастаҳои Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва Ваҳдати Ваҳдат байни ҳам рақобат намуданд. бозии дастаҳои мазкур дар шаҳри Душанбе баргузор гардид ва ин рақобат яке аз бозиҳои хуб пешгӯишаванда буд дар даври мазкур, чаро ки дастаи Шоҳмансур дастаи хуб заифтарини Лигаи Якум ба ҳисоб меравад ки токунун пас аз 13 даври рақобатҳо ҳамагӣ 2 имтиёз ба даст овардаасту халос. дастаи Ваҳдат бошад барои хуб баромадан ба зинаи сеюм мубориза бурда истодааст ки онҷо айни ҳол бошгоҳи Паншери Ҷалолиддин Балхӣ қарор дорад ва Ваҳдат дар ин рақобат бояд ки ғалаба ба даст меовард то ин ки мавқеи худро мустаҳкамтар мекард дар ҷадвал. ҳанӯз дар оғози рақобат аниқтар 18 дақиқаи даҳуми бозӣ буд ки Фирӯз Раҳматов аз ҳайати дастаи Ваҳдат ба задани гол даст ёфт ва ҳисобро 0-1 намуд. умуман Фирӯз Раҳматов дар ҳайати дастаи Ваҳдат яке аз футболбозони бисёрам хуб натиҷаовар аст барои дастаи мазкур ва дар ин мавсим умуман ҳама футболбозони дастаи Ваҳдат нисбат ба мавсими гузашта бозии хуб нишон дода истоданд ва ин даста имконияти хуб ҳам дорад ки дар сегонаи аввал қарор бигирад, чаро ки зинаҳои якуму дуюм аллакай муайян аст ки дастаҳои Равшан ва Эсхата қарор доранд ва дастаҳои дигар имконияти кам доранд барои наздик шудан ба ин дастаҳо. аммо зинаи сеюм ки дастаи Паншери Ҷалолиддини Балхӣ аст, онҷо барои хуб дастаи Ваҳдат дастрас аст. ҳанӯз ҳамагӣ як имтиёз ин дастаро аз зинаи сеюм ҷудо мекунад. имкониятҳо дар қисми аввали рақобат барои футболбозони Ваҳдат хеле ва хеле зиёд буданд, хусусан ду фурсате ки чанд лаҳза пеш барои мо намоиш дода шуд. дидем ки чӣ тавр футболбозони Ваҳдат натавонистанд онҳоро истифода намоянд. дар ин рақобат аслан хати дифои дастаи Шоҳмансур қариб ки фаъол набуд ва пайваста ҳуҷумҳои дастаи Ваҳдат ба чашм мерасид. аммо нобаста аз ин мушкилии асосии дастаи Ваҳдат аст ки имкониятҳои хуби ба миён овардаро истифода карда наметавонад дар назди дарвозаи рақиб. дар ин рақобат ҳам ҳамин мушкилиҳо дида мешуд ва ҳамин гуна бозии дастаи мазкур идома меёфт дар ҷараёни рақобат муқобили дастаи заифтарини Лигаи Якуми мамлакат. ҳоло ба яке аз ҳуҷумҳои навбатии дастаи Ваҳдат таваҷҷӯҳ мекунем ки аз тариқи канори рост футболбозони ин даста хуб ҳуҷумро созмон дода истоданд.
футболбозуни дастаи Шоҳмансур натавонистанд кори анҷом диҳанд дар нимаи якуми рақобат муқобили дастаи Ваҳдат. Яке аз зарбаҳои рост дар қисми аввали бозӣ ки мустақим буд ҷониби дарвозаи Шоҳмансур ҳоло хуб дидем ки дарвозабон тӯбро ба дасти худ мегирад. Ин ягона ҳолате буд ки футболбозуни дастаи Шоҳмансур дар ҳолати бозӣ тавонистанд наздик шаванд ба ҷаримагоҳи рақиб дар қисми аввали рақобат, аммо аслан ягон хел ҳолати хавфнок набуд ва рӯйдодҳои қисми дуюми рақобатро ҳоло мебинем дӯстони азиз дар иҷрои дастаҳои Шоҳмансур ва Ваҳдат. хуб дар ҷараёни рақобат байни ин ду даста дар даври 14-уми Лигаи Якуми мамлакат. Дар нимаи дуюми рақобат аввалин фурсати хуб барои футболбозуни Шоҳмансур, яъне дастаи мизбон ба миён омада буд, махсусан аз зарбаи ҷаримавӣ ва имконияти хуби зарбазаниро ҳам дошт Муҳаммад Муминов, аммо аз зарбаи ҷаримавӣ ҳам футболбозуни дастаи Шоҳмансур дуруст истифода карда натавонистанд. ҳоло мебинем ин зарбаро ки чӣ тавр зада мешавад ҷониби дарвозаи Ваҳдат ва дарвозабон дар ин лаҳза бисёр маҳорати хуб нишон медиҳад ва зарбаи задаи рақами 7 дастаи Шоҳмансурро бармегардонад дарвозабони дастаи Ваҳдат. ва ягона имконияти хуби голзанӣ маҳз ана ҳамон ҳолате буд ки мо дидем дар ихтиёри футболбозуни Шоҳмансур. пас аз ин фурсат ҳуҷуми ҷавобии дастаи Ваҳдат хеле наздик буд ки ба гол анҷом ёбад дар дақиқаи 55-уми бозӣ, аммо зарбаи босар анҷом додаи футболбози дастаи Ваҳдат аз шафати дарвоза аз майдон берун гардид. чанд лаҳза баъд дар дақиқаи 62-уми рақобат Фаридун Нарзуллоев тавонист ки босар бо истифода аз паси ҳамдастааш ки аз канор буд тӯбро ба тури дарвозаи дастаи Шоҳмансур ворид намояд ва ҳисобро 0 барду намояд. акнун пас аз ин бозӣ Ваҳдат бо касби 22 имтиёз ба зинаи чаҳорум баромад. хуб дар зинаи чаҳорум буд ва боқӣ монд, аммо наздиктар шуд ба дастаи Панҷшер ки дар зинаи сеюм бо 23 имтиёз қарор дорад. ва бозӣ байни дастаҳои Шоҳмансуру Ваҳдат бо ҳисоби 0 бар 2 ба фоидаи дастаи Ваҳдат ба анҷом расид. беҳтарин бозингари ин рақобат Фаридун Нарзуллоев муаллифи голи дуюми дастаи Ваҳдат шуд. дастаи Шоҳмансур аз аввали мавсим онҳо ягон аз футболбозон маоши худро нагирифтанд. то ҳол агар ки маоши онҳо пурра пардохт карда шавад, мумкин бачаҳо бозиро хуб кунанд. тамринҳои мо хеле тамринҳои хуб карда истодем ба мураббии нав. мо хеле тактикаҳои дигаргун гузаронда истодем. машқҳоямон хеле хубтар шудааст назар ба пештара. ман мехоҳам ки футболисти хеле беҳтарин шавам ва худро дар ваҳдати Ваҳдат нишон диҳам. биёед акнун бинандагони арҷманд таваҷҷӯҳ мекунем ба дигар натиҷаҳои бозиҳои даври 14-ум. новбаста аз боғ равшани клуб ҳамоно дар садри ҷадвали Лигаи Якум аст. таваҷҷӯҳ кунед ба ҷадвал пас аз бозиҳои даври 14-ум. ба мисли дигар даврҳо низ дар даври 14-ум шумораи зиёди голҳо ба сама расонида шуданд. таваҷҷӯҳ мекунем ба омори даври 14-ум.
бозиҳои даври 15-уми лига якум рӯзҳои 16 ва 17 сентябр баргузор мегарданд ва дидори марказӣ ин рақобати Моҳиру Панҷшер ба ҳисоб меравад. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбати фат ба анҷом мерасад. Бо шумо будам Фаридуни Шарифзод. хайр то ҳафтаи дигар шоду пирӯз бошед.